ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мошини фурӯшӣ. Ман ҳастам, бо шумо Рамазон аз ҳамин канал. Оди хатар видеонаворро то охириш тамошо мекунем, бо хабар мешавем аз нархҳои мошинҳои фурӯшие ки дар Тоҷикистон мебошад. мошинҳо аз Daewoo Leganza саршидагӣ то Toyota Mark II ки мошинҳои шимон дар комментария нависондагӣ биден дар ҳамин ҷамъ ҳузур доранд. курси имрӯза 1000 рубл баробар аст ба 141 сомонӣ. касоне ки дар канали мо то ҳозир обуна шидагӣ нестай, обуна шава и дар видеои мо лайкро бигзора. Мо мегзарем ба мошинҳои фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. боди хатар видеонаворро то охириш тамошо мекунед. якум мошини фурӯшии мо мебошад Opel Astra ки дар кузофи универсал қарор дорад. соли бароишаш 1999 сол аст. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар истаравшан. сӯзишвори бензин газ аст. объём мотораш 1.6 аст. коробка пердач механика аст. нархи мошин 43000 сомонӣ аст. ба рубл бигардонед 304000 рубл мешавад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дуюм Opel Tigra соли бароишаш 1995 сол аст. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори бензин газ аст. объём мотораш 1.6 аст. коробка пердач механика. нархи мошин 20000 сомонӣ аст. ба рубл бигардонед 141000 рубл мешавад. мошина ҳамаҷӯша 100% гуфтеса ягон камбудӣ надорад. гуфтагие ки бинай пеш бинен боз маслиҳат мекунем агар харидори аниқ бошед. марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. сеюм ваз Priora соли бароишаш 2012 аст. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори бензини холӣ аст. объём мотораш 1.8 аст. коробка пердач механика. нархи мошин 42000 сомонӣ аст. ба рубл бигардонем 297000 рубл мешавад. ранги мошин сафед аст. кузаш сидан мебошад. мошина ҳамаҷӯша 100% гуфтеса ягон камбудӣ надорад. документоша қатъи тонировкаш 1 сола сурок дорад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. чорум Opel Astra G соли бароишаш 2003 аст. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Турсунзода. сӯзишвори бензин газ аст. объём мотораш 1.6 аст. коробка пердач механика. нархи мошин 38000 сомонӣ аст. ба рубл бигардонед 269000 рубл мешавад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва касоне ки дар канали мо то ҳозир обуна шидагӣ нестай, обуна шава и дар видеои мо лайкро бигзора. мо мегзарем ба мошинҳои фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. боди хатар видеонаворро то охириш тамошо мекунед. панҷум грузовой Gazelle соли бароишаш 1999 сол аст. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар ваҳдат. нархи мошин 20000 сомонӣ аст. ба рубл бигардонед 141000 рубл мешавад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. шашум Opel Mariva соли бароишаш 2004 аст. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Девашчид Лончи. сӯзишвори бензини холия, объём мотораш 1.4 аст.
коробка передач механикай. нархи мошин 35000 сомония ба рубл бигардонед 248000 рубл мешавад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ҳафтум, мошини фурӯшии мо мебошад идайво лабое ки соли бароиша 2010 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри хуҷанд. нархи мошин 47000 сомония ба рубл бигардонед 333000 рубл мешавад. мошина ҳамаҷоша 100% гуфтест, состояниш беҳтаринай. техосмотрш 1 сола сурок дорад. балонош навай, ай вагонай. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ҳаштум, дайво леганза соли бароиша 1997 сола дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар хуросон. сӯзишвори бензин газа, объём мотораш 1.8, коробка передач механика. нархи мошин 14000 сомония ба рубл бигардонед 99000 рубл мешавад. мошина ҳамаҷоша 100% гуфтесай, документош то моҳи сентябр. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ноҳум, Toyota Mark D соли бароиша 1997 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори бензин газа, объём мотораш 2 литр, коробка передач автоматика. нархи мошин 18000 сомония ба рубл бигардонед 127000 рубл мешавад ки ранги мошин сафед аст, кузаш седан. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. даҳум, дайво ласета соли бароиша 2005 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар бохтар Қуръонтеппа. сӯзишвори бензин газ мебошад, объём мотораш 1.6, коробка передач автоматика. нархи мошин 33000 сомония ба рубл бигардонед 233000 рубл мешавад ки ранги мошин сафед аст, кузаш седан мебошад. мошина ҳамаҷоша 100% гуфтеса ягон камбудӣ надорад. документош то моҳи апрели соли 2021 мебошад. 4 балони нав дорад, центр замок мебошад, аккумулятораш навай. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва касоне ки дар канали мо то ҳозир обуна шудагӣ нестай, обуна шава и дар видеои мо лайкро бигзора. мо мегзанем ба дигар мошини фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. боди хатар видеонаворо то охирш тамошо мекунед. 11. Toyota Carina соли бароиша 1997 сола дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори бензин газ мебошад, объём мотораш 1.8, коробка передач автоматика. нархи мошин 20000 сомония ба рубл бигардонед 141000 рубл мешавад. ранги мошин сервисия, кузаш седан мебошад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. 12. Chevrolet Beretta соли бароиша 2010 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Ҷабор Расулов. сӯзишвори бензини холия, объём мотораш 1.2 литр, коробка передач автоматика. нархи мошин 55000 сомония ба рубл бигардонед 390000 рубл мешавад. мошина ҳамаҷоша 100% гуфтеса ай вагонай. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. 13.
Opel Duty соли бароишаш 1997 сол аст. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар фархор. сӯзишвори бензин газ мебошад. авиомотораш 1.8 аст. коробка передачи автоматика. нархи мошин 23000 сомонӣ аст. ба рубл бигардонем 163000 рубл мешавад ки ранги мошин коричнев аст. кузоваш седан мебошад. мошина ҳамаҷӯша 100% гуфтесай мотор ходовоиш 100% 4 баллони нав дорад. мотораш 1.8 мебошад. Экотек. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, видеонавори мо ба охир мерасад. дар ҳамин ҷо хайр то видеои дигар сарбаланду хонаобод бошед. дастгирӣ кардани моро фаромӯш насозед.